ассалому алайкум апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азо раҳмати калон ки шумо апои меҳрубон видеоро тамошо мекунед. имрӯз насиб боша якм рӯзи рамазон аст, мардум рӯзадор. худованд ҳамаи мардуми мусулмона қувват бида, то ки рӯзаҳошона нахӯранд, намозу рӯзаро бигиранд. дӯстони азиз, моҳи пурфайзу баракатай, моҳи хайру сахоҳатай. худоҷон ака қувватмон бида. имрӯз якм рӯзи рамазон аст, мардум рӯзадор. бинед дӯстони азиз, аллакай гилла ки гуфтагӣ ман шу гуфтай, и гил бегада бо ҷамъ мешавад, хеле хича мепечонад. бинед оли як гала моғча кадай. нами гил неки намедонам баргошон чи ба мехел бошан, ранг мегӯй паша ридагиай. паша мерина мехел да ягон чи амахелай неки не ями баргош хучон амахел мешаванд. дар вақти овардагӣ фақат амахелам. баъд тез неки баргошон листошон меғалта. амахел дӯстони азиз, бо мо бошем. видео инҷо сар мешавад, дигар дайдугарӣ кам мешавад ва видеои пухтупаз амихел чизҳоро ишон дода мешинем бо шумо. дӯстони азиз, амигала беҳад нағз мебинам, ҷош майда ҷал сипар шидагиай. ира алиш кадан дар кора ҷоша инҷас нига кунем пусидай қоқ шидасай. ана игали ки гуфтам, игалам насиб боша қариб шидед. нига кунед, ана миё гилошан як гила кадаги гил ба дароз дароз чирнилак хушрӯ меброяд. неки кадом подписчики гуфтагӣ номошон чи номошонам намедонам, бовар кунед. ман гилпарвар нестам, намедонам, просто ман хел харидагӣ овардагӣ шинондам, ама хеле шидагиам. дӯстони азиз, номошонам намедонам. номошон бидана дар мои чи харидагӣ неки тари аёдам буромагия. мумкин шояд ягон кас будона дар таи комментари номошона нависад. мегӯшам майда буд, гули калон шидасай. хай намедонам баҳорда гил мека боша намека боша, зимистон фақат гил кагиба. гил женской мужской дорем. мужскойша инами гил сирхак мекуна. гилам беҳад гили хушрӯай. неки чихеле ки қадша калонаш дисай. ухонабдагио калонан ё не? гули ки уфтун ман қадшка калонаш дисай инами ёан. дӯстони азиз, бинед чихел хушрӯай гилои фасон дастписета. вакера баргоша тоза кадан полникандаяншон. дӯстони азиз, пеши доми моай барай пеш полниси наметава, як барш метава. дӯстони азиз, аз ман уборкара сар мекунам. пилисоса буровардам. ози хонаро уборка кадан меброем. баъд амрои шумо ба кухни мерем. дӯстони азиз, якма пилисос кадана дига ишон наметам, барое ки неудобне хад. дӯстони азиз, соат ай тоҷикистон овардагӣ будем, неки соатш кор намекунава. суронавистагӣ сурои мусулмонӣ. Фирдавс, ты чего кэсэ? Я играю в Real Сосед. Всем салам алейкум. А школа омади? Угу. Чӣ хондем дар школа? Математику. Бо чӣ дарс дошти? Еще дарс. Русский язык доштем? Русский? Русский, да. Еще... Физкультура нахондем? У нас было только 3 урока. Да? Физкультуры не было. Баъд бао гирифтӣ? Нет, нам ничего не давали. Пока, кхай. Всем пока.
دوستانی عزیز کمی روغن ریختم. روغن داغ شده سه. ما ریزه کردم. ما خیلی ریزه کردیم. از اول گوشتا میریزیم. بعد دوستانی عزیز روغن کمتر گوشت پرسید. باز خوش رو گوشت معطف میتیم. پیاز بلگرستی سبزی را امرو کده تف میتیم. بطور تشکره